ва духтарако грандиозный распродажа рафтеста нигоҳ кунед норкои оригинала акция эълон кардиянд 300 сомон бовар мекунед хитон медонед ки норка 400 380 сомон кам нест ин ҳамин нуқтаи савдо дане кадом моделаша ки мегирен 300 сомон беҳад хушрӯвай дар ҷои апай нигина бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза дасти чап 5 қатор духтаро бовар кунед нигоҳ кунед охи чихе хушрӯчаянд кадом моделе дар курайтона меёбед мана 300 сомонӣ инора бовар кунед якта мегирен чанд сол мепӯшен духтаро ҳеч намеша вайшам аст пошна баландчам аст ин хеле пастчам ҳаст хулас чанд модели норка ки ҳаст дар ин нуқтаи савдо меёбен 300 сомон мана ҳечи намеша ай ҳами 36 то 42 дар ҷои апай нигина шумо метавонед ки норкара бо нархи дастрас харидорӣ кунед ина духтаракое ки чун норка пӯшидагиянд медонанд сифати норкара баъд моделоша мана бинед хуч хушрӯвай ишаишта фасона ишаишта фасон ҳам барои занҳо ҳам барои духтаро беҳад вариантҳои хушрӯви норка аксияи калон шудагиай барои доставка боша метавонед муроҷиат кунед рақамошон ҳаст дар рӯи экран иҷода бовар кунед ҳам бисёрай мана нигоҳ кунед чихе моделакои хушрӯ доранд ина ира бинед чихе фасонакан кадомеша мегирен духтаро занҳои азиз ҳатман нависед намиём хушрӯи моделиш кияй пеш пушаймон намешавен ҳатман духтарако дархост карда харидорӣ кунед духтарако беҳтарин акция рафтестай дар ҷои нигина марамат успед кунед нигоҳ кунед анами намуд дамашникои туркира ин намудча 70 сомон буд 40 сомон шидагия а ин намудш чи ина нигоҳ кунед ина ин намуда боша 60 сомон буд 30 сомон шудагия ҳам хушрӯван ира бинед охи турецки оригинал размерош ҳамаш ҳастай расветкоош ҳаст ина инора боша 40 сомон кардагиам бинед чихе хушрӯчаянд бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза дасти чап 5 қатор ҷои нигина гӯен нишонтон метиҳанд духтаро доставкаам доранд марамат метавонед муроҷиат кунед рақамошон ҳаст дар рӯи экран аз акция қафон намонед духтаракои хушрӯ бовар кунед беҳтарин акция рафтестай дар ҷои апай нигина нигоҳ кунед духтарако 280 сомон кам набуд ҳами ҳози чанд шудай 150 сомон турецки оригинал ира бинед охи размеро ҳаста ира бинед чихе фасонан ҳам бақувватан ҳам хушрӯван ҳамаш пойафзолои туркӣ бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза дасти чап 5 қатор ҷои нигина гӯя нишонтон метиҳанд духтаро иҷада бисёр чизо дар акция рафтестай нигоҳ кунед алал хусус нигоҳ кунед анами пойафзолода 100 сомон авшара диден духтаро 100 сомон беҳад моделои фасон 100 сомонӣ марамат биёен ай пеш як борак назар кунед бинен бовар кунед духтарако беҳтарин нарх додастиянд ина инош бо 80 сомон турецки бинед ва иқа арзон и тараф шама ҳамаша чихе нағз духтаро нигоҳ кунед 80 сомон кадомиша мегирен 80 сомон аз акция қафон намонед духтаракои хушрӯ нигоҳ кунед беҳад пойафзолои хушрӯви туркира барои занҳо барои модаро варианти беҳтаринай акция кардагиян 100 сомон ина 200-220 сомон кам намедоданд ҳамқа хушрӯай ҳамқа бақувватай удобнияй мана нархошон 100 сомон шудагиай дар ҷои апай нигина бозори корвон тарафи тиллобозор духтаро нигоҳ кунед моделош ҳар хелай тарафи тиллобозор тамошобино 12 дарвоза дасти чап 5 қатор мана 5 қатор дасти чап биёен анами ҷои апай нигинара меёбен бовар кунед духтарако обуфошон ҳамиқа хушрӯвай ҳамаш турки оригиналай ина 100 сомон ягон ҷода ҳамин нарх нестай омада натонед муроҷиат кунед доставкатон мекунанд 1800 сомона кожинкои ду тарафа духтарако акция эълон кардагиян 1300 сомон марҳаматам хушрӯван оригинал тоза кожа бо биёен хитон як бор бозора дида муқоиса кунед бинед ҳамаша 1300 сомонӣ кардагиян дар ҷои апай нигина бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза дасти чап 5 қатора 5 қатор духтарако ёш дига моделан ё ҳавая бемехш чанд смай бемехшам ҳамун нархай духтаро марамадина кожаи оригинал бинен чихе хушрӯвай ҳамаи ҳамино 1300 сомонӣ чандта расветкаи фасон доранд бинен ишаишта хушрӯвай ишаишта хушрӯ кадомиша гирен 1300 сомон ҳам бемехш ҳам мехдоруш дар ҷои апай нигина касоне ки имконияти омадан надоранд марамад нависен доставкатон мекунанд ина дарозошам аст ё чам
чанд пул? Инам 1300 сомон ай духтаро. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯай. Мана качестваш беҳтарин ай бовар кунед духтарако бурд мекунед. ина тамошобино 250 сомон анам хел кросовкаи фасони турки 150 сомон шудагай. Нигоҳ кунед интихоб чӣ хел зиёдай. Ҳамаш турецки моделои беҳтарин дар ҷои апайнигина ҳамаи ҳамино акция шудагай. Мана марамад успет кунед 150 сомон. Бовар кунед хушрӯан ира бинен охи чӣ хел фасонча 150 сомон кадомеша мегирен 150 сомони. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза дасти чап 5 қатор духтаро ҷои апайнигина гӯян нишонтон метиҳанд. Калонтарин акция дар ҷои апайнигина духтарако қафо намонед нигоҳ кунед двои качора ҳамқа хушрӯвай ҳамаи ҳамино қиматӣ буданд. ҳозир иёра 150 сомон кардагиам бовар мекунед. Расветкош аст ира расветкоша як бурак бинен духтаро ҳамқа хушрӯвай ки маҳқултон мешавад. Диден 150 сомон. Инчунин дар ҷои апайнигина акция шудагиан ҳамахе туничкаҳои аз зону поёна вале чанд пулан? ва ира бинен тамошобино 100 сомон турецкий ҳамқа хушрӯвай маҳқултон мешава. Баъдан бо ҳастай нигоҳ кунед инаи киртош дарози хушрӯвай иёра 130 сом кардена 130 сомон бинен чӣ хел хушрӯ. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза духтаро дасти чап 5 қатор дасти чап ҷои апайнигина мана 130 сомон ҳамаи ҳамин ана ино бо бори новинкаи полоскара бинен духтаро ёра чанд карден? 130 сомон. Ира бинен духтаро чӣ хел арзон ҳамқа хушрӯ. Ина диден 130 сомон. Ира бинен интихоби хеле зиёд 180 сомон буд. Диден чӣ хел арзон кардагиан. Айнаи двои кора чанд кардагиан? И двои корам 150. Ина диден духтаро беҳтарин нарх. Ина ёшам 150 кардагиан. Бовар кунед хеле нархи ягон ҷода нест. пеши апайнигина биёен либосгир бошем пойафзол гирифтанен ҳамаш дар аксияи калон рафта истода. И фурсат аз даст надода биёен духтаро омада натонен рақамашон ҳаст муроҷиат кунен доставкатон мекунанд. Аксияи бераҳмона тамошобино дар ҷои апайнигина духтарако успет кунен нигоҳ кунен ҳамаи ҳамино туркиян ҳамаи ҳамино 150 сомона буданд. ҳозир 80 сомон шудагай. Бинен чӣ хел хушрӯчаянд. Мана 80 сомон кадомеша мегирен 80 сомони. Аксияи беҳтарин бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза дасти чап 5 қатор дасти чап духтаро ҷои апайнигина мана ҳамаи ҳамино 80 сомон шудагай. касоне ки имконияти омадан надоранд марамад нависен доставкатон мекунанд. нигоҳ кунед иҷара бинен чӣ хел интихоб зиёдай. марҳамат духтарако ино чиам юбкаян ё чанд сомон? 80 сомон. ино 80 сомона ёшам. ина нигоҳ кунед иноям 80 сомон тамошобино бинен ишаишда хушрӯ ишаишда хушрӯ диден 80 сомон кадомеша мегирен 80 сомон духтарако успет кунед нархи беҳтаринай.